ҳамин ман метам наметам ҳамин як хелотона кунутон дард меояд танима. Хайна ман метам додам. Та ай танима лад мехари. Ман ҳамин чӣ коре кунам накунам, қатъи парени худам мекунам. Чизи май. Комида мефора метам. Лекин илтимос шумо лад наёвен. Алҳамдулиллаҳ, ассалату вассаламу ала расулиллаҳ. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, алҳол видеоро дидин, тамошо кардин. Як-ду гапҳои химо ма гап мезанам нисбати ин шахс. Баъд фикротона дар комментария менависен. Чӣ гуфтем бародарои ма? Аллоҳистон куна, подписатсия, дакмен, лайк, патента фаромӯш намекунен. Қатитон медгирен, дури канал медроен. Рафтем. Инам ин гуна духтарҳо, ин гуна мисол занҳо ё худшона пас мезананд, на балки ислома. Ва инҳо номи модарирам ҳайф кардагиянд. Чӣ гуна модар мешаванд инҳо фардо? Мегем аз инҳо гӯйнагӯй фарзандҳо ба дунё меоянд. Пага фарзанд чӣ гуна мисол як кенами навори модарашам мебинад, чӣ меша? ҳайфи модарӣ бовар кӯ. Ва нигоҳ куда, ҳама одамое ки мегӣ дар комментария менависанд ай тани ман лад мехилин исусу, гӯш куда, вайҳо барои чӣ мегантра? Барои дилсӯзӣ худут. Ту худут дар худут дилат намесӯза. Мефаҳми ҳамира? Ту худут дар худут дилат намесӯза. Ту охирата даже фикр намекунӣ. Ту даже намеги ки даже дар гумонат неста ки як дақиқа пас ё ки як сония пас ё ки як соат ё 2 соат пас ту метавонӣ аз дунё реҳлат кунӣ, бигзарӣ. Масад Алло ҷонта бигира. Ту наметарсӣ ки пага хонаи қабр ҳаст. Ту наметарсӣ ки фардо рӯзи қиёмат аст, саволҷавоб дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дорем мо. Ту айҳо наметарсӣ. Барои чӣ? Барое ки дили ту сиёҳ шудагиай. Дили ту сиёҳ шудагиай, пур аз гуноҳай, фаҳмидӣ? Аллоҳ тура ҳидоят кунад. Ай рӯи ту бори намехели занҳо мисол ҳиҷоба мекунен, мебуроен дар интернет ин гуна мисол пасзанӣ мекунен ки кортон намезгара. Баъд ай рӯи шумо баъд мебинанд мисол мардум вая мисол ҳиҷобаву бигимина риша мисол, фаҳмидӣ? Баъзе ришдороро мебинем корҳое анҷом метиҳанд ки охи мардак бояд ихе набоша, ё ки занак мисол ту ҳиҷоб дорӣ, ту нахуб бихези и хели гапҳои фаҳшу фоҳишагӣ гап занӣ. Ту ман намедонам чӣ қадар аз зиндагиномаи мисол Оиша модармон хабар дорӣ, надорӣ, духтараш мисол занҳои паямбар чӣ гуна буданд. Охи афсӯс ки надорӣ ҳамин фаҳмиша. Барои 2 сум пул мисол онҷа мебурӯи ҳар хел гапҳо мезанӣ, уҷа ҳар хел чизо дорӣ мекунам, пага онҷа пул ҷамъ меша, мирай тамом. Мефаҳмӣ? охо барои дилсӯзӣ мегӯянд ки ё ки барои ну иҷоби дорӣ ку охир рас ҳам хел давом додани, рас ҳам хели корҳои бемаънӣ кардани, илтимос хоҳиш ба и корот, ба и гапот накӯ видео. Инаме агар то вақте ки бугӯи мусалмонам, бугӯи ма алҳамдулиллаҳ мусалмонам якам хели гап занӣ, ба ҳам хели коро кунӣ, ман тура гап мезанам, видео мекунам каждый поворот. Бародари азиз, хоҳиш мекунам коми агар бидона ҳамин чизи ҳамира саҳичаи чиша мисол эфироша дошта боша, инозиам давом додеса боша, метавонен мада партоен ватсапамда илтимос ё ки телеграм каналамда номером инамҷа мебуроя роя кунен мада. Фаҳмидӣ? ту биги уна ҳиҷобта рас хели кор кардани ҳиҷобта биги чӣ пас занӣ мекунӣ, чӣ хели корҳои бемаънигӣ мекунӣ? Ту шарм намедорӣ, ту шарм ҳаёам надорӣ, бовар кӯ. Фардо чӣ хел аз дунё мезгарӣ, чӣ хел ҷон метӣ, ту ман намедонам. Бо пага ва мешояд бо гапҳои безебам занемонаву бо пага ма ягон домулла, ягон ҳоҷия ҳазрата мерава ҷанозат мекуна. Як камтар аз Аллоҳ шарм кӯ. Бачаҳом ҳамҷо медуроянд, оли бачаҳоам ҳастанд риш доранд, ришотон ҳайф ҳайф. Нахо суннати пайғамбарам моненам хезем бидуроен дар рӯям духтаро қати ин гуна гапҳои фаҳш фоҳишагӣ, ин хел гапҳои безебу хел коро нағмаҳои безеб кунед шумо. Сад афсӯс, бовар кӯ. Баъдан пушаймон мешӣ ва мешен, баъд дер мешава. хай бародари азиз, бо фикротонро бинависен дар комментария. Оё гапҳои ма хатоае? Оё ма хато гап мезанам?
фикрота бинависем дар комментария. Иншаллоҳ видеоро поделится, ки видеои имрӯзаи мо ҳамин буд. Ҳамин як насиҳати кӯтоҳам барои ҳамин буд. Фикр мекунам ки иншаллоҳ хайрай. Бигзор бина. Роиш кинем бина мисол, ёки мебина. Бигзор бина мисол. Ин корошо давом ната дига. Дамои хеле чӣ дар кор нест. Ҳам бибро бугу ман кофиро бугу ман чақад намешам. Ягон чиза мегум. Не ки то вақте ки нем кадом одами ҳаст мусалмон як корои вай мекунад, ман гапш мезанам, мегум шо, видео мекунам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.